дар ҳамин тоҷикистони мо ростига мо чанд сол рафтагӣ набудем, хай рафтем оиладор шудем алҳамдулилло. ҳамин амалҳои хурофотӣ мегӯянд, ҳамин аруса ба чила, яъне 40 рӯз, мисол ягон келинчаки дигар бошад дар дигар хона, яъне дар як ҳавлӣ гӯем якдигарро нишон надиҳед, ё бо ягон кӯдаки ба чила будагӣ якдигарро набинанд, ё вақте аруса мебиёранд сараш дар мошин назанад. Ҳамин хеле чизҳои хурофотӣ дар тӯю маъракаҳо бениҳоят бисёр аст. нисбати ҳамин чизҳо ягон чиз мегуфтед ки ҳамун занҳои тоҷикамон камтар ҳамин роҳи рост меёфтанд, бисёр хуб мешуд. хоб бале, хурофот ин чизое ки асли шаръӣ надорад. ғолибанаш аз фолбинҳою ҷодугарҳо омадагӣ ҳаст. ҳамин хел кампирҳои аловчию чироқчию ҳамин хел одамҳо ҳамин чизҳои ба мардум машрӯъ карданд. яъне ба қоида дароварданд ки ҳатто бо қонунҳою бо ваидҳою дод задани домлоҳою ин чизҳо кутим аз байн бурда наметавонанд. аҷиб, мардум ба чизи ботил устувор ҳастанд, дар чизи ҳақ устувор нест. дар намоз хеле устувор нестанд. намоза қазо мекунанд, як вақти оромию дар коришон бошад мехонанд, дигар вақтҳо намехонанд. фарз аст. дар ягон ҳолат мумкин нест қазо карданаш, лекин қазо мекунанд, намехонанд, аҳамият намедиҳанд. лекин ба ҳамин хел чизҳо аммо одамои бенамоз хосатан бисёр риоя мекунанд. масалан ҳамин ҷоруба рост карда мондан. агар рост карда монид, мегӯ ин рост карда намон. баъд чӣ шудааст ки гӯед ганда мегӯям. ганда ҳамин қадар илм дорад. баъд чӣ мекард? мисол ҷоруба касе рост кард, уна чӣ мешад натиҷааш? ҷазош чӣ? ҳичӣ не, ганда мегӯн тамом. хулоса ино хурофот ҳастанд. яъне мо як корро тарк мекунем, намекунем, яъне гуноҳ бошад, ба шарте ки илм дошта бошем ки шариат моро аз ин кор манъ карда бошад. ё як корро иҷро мекунем ки шариат моро амр карда бошад. аз пеши худо мо намекунем. агарчи дар назари мо кори агар дар назари мо катибе шуд, агар 500 нафар одамҳои маълумоташ олие дар як маҷлис ҷамъ кунед, гӯед ки кадом корам дар ин масъала чӣ фикр мекунед, ки 500 хеле маслиҳат медиҳад. бинобар ин аллоҳ таоло моро бо ақла мо кадом кор хайр аст, кадом кор бад аст, ба ақла мо ҳавола накард, балки худаш интихоб кард. ман ин корро иҷро кунед, ин корро иҷро накунед. бинобар ин ин келинда нишон надодан ба мардҳои бегона, бале 40 рӯз не, ҳама вақт нишон надиҳад ба мардҳои бегона номаҳрам. аммо ба занҳо ин нодуруст аст. яъне занак метавонад бо занҳо ҳам суҳбат шавад, ҳамнишин шавад, сухан кунад, хилват монад, ҳеҷ гапе надорад. инчунин кӯдака то 40 рӯза шуданаш нишон надодан, ин ҳам ягон асли шаръӣ надорад. одамҳо кӯдакоша ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам меовард. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам хеле ки дар саҳиҳ бухорӣ муслима ба дасташон гирифтанд ки ногоҳ пешоб кард ба либоси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. кӯдакои нав таваллуд шуд меоварданд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам хурморо камака хоида обашро ба даҳонаш мегузоштанд ки аввалин таоме ки ба меъдааш рафт оби даҳони ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам пеш аз шири модараш. ин таҳник мегӯянд. корро мекарданд, мебурарданд ба кӯча, ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебурданд. ҳеҷ гапе надорад. ягон наҳйи шариат. агар зарар медошт, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегуфтанд ки кӯдакотонро 40 рӯз ба ҳеҷ кас нишон надиҳед мегуфтанд. ё аллоҳ таоло мегуфт ки онҳое ки имон овардед, вақте ки кӯдакдор шудед 40 рӯз ба ҳеҷ кас нишон наметавонед мегуфт. нест дар Қуръон. лекин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки вақте ки офтоб мешинад, офтоб нишастанба шурӯъ кард, кӯдакотонро аз кӯчабурӯӣ манъ кунед, то ки дар ин вақт шайтонҳо паҳн мешаванд. яъне айни намози шом бояд кӯдакоя дар хона ҷамъ кунеду ба кӯча сар натед. яъне кӯдакҳои ноболиға. ина гуфтанд. лекин нагуфтиянд ки кӯдаки то 40 рӯзая 40 рӯз ба мардум нишон надиҳед. ин ҳадис гапо нест. мардум албатта бояд ҳар чизе ки мекунед, ҳар одате ки дар байни мардум роиҷ аст, ҳамин гуна пурсед. вақте ки дар шариат нест, аллоҳ таоло нафармудааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нафармуд, иҷро накунед. барои чӣ иҷро мекунед? ки фармудааст? ӯ фармони ки аст? ва чӣ фоида дораду чӣ зарар дорад?
نمیدونید و اجرا میکنید. برای چی؟ یک کمپیرکای فالبینکا گفته است آخر. بنابراین انسان باید پیروی از قرآن و سنت کنه، نه پیروی از هوای نفس و از خرافات.